салом алейкум апои ман, хушомадед ба канали Синошоп. Видеоро ҳатман апаҷоно то охирша тамошо кунед. Баъд подписат сара қатъи лайк фаромӯш накунед апаҷоно, ки акчора дам ба дам тез партем апаҷоно. Ина марҳамат ки апои ман нами двойка апои ман ё стандарт ҳам без размер мешава апаҷоно. Агар ки ихе бигирем ё размерошон то ами 60-70 кило одам мода мешава. То 70 кило 70-75-80 кило да мумкин ба размерошон тоғри бигирад. Не ки стандарт размер надора апаҷоно. Бо гуфтум то ина ё размер надоран қади почошон хеле нами кишода ки хулоса кишода ки хишвака апои ман нёкунен клёша гарани баъд фасона ки хишвай ҳама сетош ҳаст апои ман. нахе сети бардови све дора, нахели кабутак дора, чуна сини бане сиёша апаҷоно, бане инаиш боша коричневый свет, бане боша зардак апои ман успет кунен апаҷоно. ма акчия грандиоза айдас натен апои ман гарани баъд хишвака бане тигмош аҳамият пен апаҷоно. и тигмош абманкай апои ман, тигмош абманкай на абманкай хеле чи нест. тигмош абманкай миёнаш нохели бантик дора апои ман. гарани баъд фасонаки хишвакай боса успет кунен апои ман. нёкунеш хеле хишвакан гарани баъд хишвакай хеле нигинош намераза апои ман. хеле ягон чи простой нест апои ман. нигинош тамома намераза. мумкин видео худш маълум боша. гарани баъд фасонаки хишвакай апои ман успет кунен апои ман. адресон боша бозори корум мешава 12 рӯза медурен рост ме 6 қадо дасти чап 3 мудам апои ман ҷои Синошоп буген нишонтон метан нами дасти чап ряди дарум зад дасти чап мега 3 мудам апои ман. явачак савдо мекунед. ина марҳамат кунед апои ман. нархаш боша апои ман 140 сомон ба хотири шумо апои ман. 140 сомон апои ва номери ватсап мемонам апаҷоно. да ватсап мон нависен ҷавобтон метем апо. да сафка тамоми ҷо дорем апои ман. ина марҳамат кунед. ноҳияҳом дастсафка мекунем. ҳама ҷо дастсафка дорем хулоса апои ман. ина саломат бошем апоҷо ман. ҳатман лайк ҳамонен апои ман бо видеои дароз бо видео айпеш апои ман. акчорам ози аяла мепай бо сайд мона будре хабар бигиред апои ман.